Соҳаҳои ояндадори саноати коркард металлургия сиёҳ-варанга, мошинсозӣ ва кимиё мебошанд, ки дар онҳо ҳоло асосан бо истеҳсоли алюминии аввалия, коркарди металлҳои сиёҳ-варанга, истеҳсоли техникаи гуногун, тракторҳо, мошиналоти кишоварзӣ, автобусҳо, дастгоҳ таҷҳизоти истеҳсолии электротехникӣ, маҳсулоти пластикӣ, маводи таркандаи саноатӣ, истеҳсоли таҷҳизот ва қисмҳои эҳтиётӣ барои хатҳои технологияи истеҳсоли маъдан ва семент барои монда шудааст. аҳамияти соҳаҳои мазкур барои кам кардани вобастагии кишвар аз маҳсулоти воридотӣ, таъмини соҳаҳои гуногун бо техникаи зарурӣ, баландбардоштани иқтидори содиротӣ ва диверсификатсияи истеҳсолоти саноатӣ бисёр муҳим мебошад. ҳукумати мамлакат кӯшиш карда истодааст, ки бо дар назардошти фарсудашавӣ ва кӯҳна шудани таҷҳизоти як қатор корхонаҳои соҳа, алахусус корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик, ки 44 сол пеш бунёд гардида буд, бо онҳо сармояи ватании хориҷиро ҷалб намояд. бо ин мақсад қарори ҳукумати Тоҷикистон аз 31 июли соли 2019 қабул шуд, ки тибқи он корхонаи воҳиди давлатӣ ва ҷамъияти саҳомӣ кушодаи ширкати алюминии тоҷик табдил дода мешавад. дар назар аст, ки бо ҷалби сармояи хориҷӣ дар дурнамои наздик корхонаи истеҳсоли алюминии аввалия бо иқтидори 300 000 тонна дар як сол ба истифода дода мешавад ва корхонаи нав бо низоми автоматикунидашудаи идораи равандҳои технологӣ ва технологияҳои каммасраф муҷаҳҳаз гардонида шуда, арзиши аслии алюминий дар он паст мегардад. баъди бунёди корхонаи нав, корхонаи амалкунанда пурра таҷдид карда шуда, иқтидори умумии истеҳсолии ширкат дар оянда то 1 миллион тонна алюминий дар як сол бояд расонида шавад. дар натиҷа ҳазорҳо ҷойи кории нав таъсис ва иқтидори содиротии кишвар афзун мегардад. ҳарчанд ки корхонаи истеҳсоли ноқилҳо аз алюминий дар мамлакат фаъолият менамояд, аммо таҳлилон нишон медиҳад, ки талаботи бозори дохилӣ ба маҳсулоти тайёр аз алюминий зиёд буда, ҳамасола ба Тоҷикистон дар ҳаҷми 350-400 миллион сомонии ноқилҳо ва маҳсулоти ниёзи мардум аз ин фулӯзот ворид карда мешавад. ба ҳукумати кишвар зарур аст, ки ҷиҳати баромондани истеҳсолоти воридоти вазкунанда аз алюминий дар кишвар чораҳои таъхирнопазир андешад. баробарияти ширкати алюминии тоҷик супориш дода мешавад, ки иҷрои саривақтӣ ва босифати лоиҳаи аз навсозии корхонаи истеҳсоли алюминии аввалияро таъмин намуда, ҷиҳати самаранок баромондан ва зиёд намудани коркарди ниҳоии алюминии аввалия, афзоиш додани ҳаҷми содироти маҳсулоти истеҳсолшаванда ва дарёфти сарчашмаҳои аз навсозии пурраи корхона дар дурнамои наздик тадбирҳои зарурӣ андешанд.